ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом TJ. айни замон дар 101 микрорайон қарор дорем дӯстони азиз. дар инҷо эстакадаи 82, дар инҷо бошад KFC, Саудат, аз ин тараф роҳ ба сӯи Қараболо ва дар инҷо бошад Милана Мода. хонаи имрӯзамон дӯстони азиз дар ман ҳаминҷо ҷойгир аст. ҳам хона, ҳам корхона бошад дӯстони гиромӣ. бисёри баъд гап намезанем. рафт аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. дар инҷо 4 раҳ аст ва дар ин тараф бошад Алиф Бонк ва Акомо. марҳамат дӯстони азиз, ҳам корхона ва ҳам ҳавлии фурӯшӣ 55 сотиқ замин мебошад дӯстони азиз. заминаш бениҳоят калон аст, 4 кунҷа ҳаст. ман ҳамин ҳавлиам дохил мебошад дӯстони азиз. дар умум 55 сотиқ замин, сарҳадто ман ҳамон тунукая 4 кунҷа калони бад аст дӯстони азиз. ман ҳамин ҳамаш корхона мебошад ва ин бошад ҳавли 15 дар хона дорад. бассейн, сауна ҳамаш ҳаст, ҳама шароитҳои беҳтарин дорад дӯстони азиз. ва худи ман ҳамин корхона заминаш калон аст. метавонед дӯстони азиз харидорӣ карда ба дилхоҳ намуд тиҷорат табдил тиҳен. аз таваққуфгоҳ сар карда то ҷои зараъатии электромобилҳо, автомойка, маркази тиб, мағозаи хӯрокворӣ, мағозаи масъулияти сохтмонӣ ва дигар намуд тиҷоратҳо дӯстони азиз. дилхоҳ тиҷорате ки шумо мехоҳед кардан дар ҳамин ҷо карда метавонед, чунки заминаш бениҳоят калон аст. метавонед харидорӣ карда ва чанд қисм тақсим кунед дӯстони азиз. яъне худи ҳамин корхонаву ҳавлӣ ба пуррагӣ фурӯхта мешавад, алоҳида фурӯхта намешавад, яъне қисм ба қисм фурӯхта намешавад. аммо шумо метавонед харидорӣ карда ва ман ҳамин корхонаро, ман ҳамин замини калоне ки дар ҳамин корхона ҳаст, қисм ба қисм тақсим карда ба ҳар гуна тиҷорат табдил тиҳен. дилхоҳ тиҷорате ки ба шумо маъқул аст дӯстони азиз. ва дӯстони азиз, боз як чизро хотир расон мекунем. ҳама ҳуҷҷатҳои ҳамин корхона ва ҳавлӣ 100% мебошанд. легализатсия ҳаст, сертификат ҳаст, ҳамаш қонунӣ, ҳамаи ҳуҷҷатҳо 100% ҳастанд дӯстони азиз. ва тамошобинони гиромӣ, чӣ хеле ки дидем, корхонаи калон аст. боз дар инҷо ҳам ҷо дорад. инҷо ҳозир ба навор мегирем, баъд аз он мегузарем ба ҳавлии фурӯшӣ. дар минтақаи беҳтарин аст, 101 микрорайон. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии ҳамин корхона ва ҳавлӣ ҷойгир ҳастанд дӯстони азиз. дар наздикии корхонаи Акома, дар наздикии Алиф, яъне бонки Алиф, ҳамаш дар наздикии ҳамин минтақа аст. мактабҳо, садикҳо ва дигар чизҳои даркорӣ ҳамашон дар наздикиаш ҳастанд. минтақаи серодам мебошад, бениҳоят минтақаи серодам. ва ман ҳамин ҳам дӯстони азиз дар ҳамин корхона дохил аст. чӣ хеле ки диден, заминаш 4 кунҷа мебошад. ман ҳамин ҳавлӣ, дар он ҷо корхона, дар ин ҷо ҳам замини ҳамин корхона. имконияти беҳтарин аст дӯстони азиз. замини калон мебошад, метавонед харидорӣ карда як тиҷорати хуб кунед, ё ин ки ҳозир як намуд тиҷорати нав аст дӯстони азиз. таваққуфгоҳ ва ҷои зараъатии электромобилҳо, ҳаминам тиҷорати хуб аст. ва дӯстони гиромӣ, боз як хубии дигари ҳамин корхона дар он аст ки сари роҳ дар ҷойгир аст. назди роҳ дар ҷойгир мебошад. ҳаминаш ҳам хуб аст. нархи корхона ва ҳавлӣ дӯстони азиз бо маслиҳат аст. бо маслиҳат мебошад. рақамҳои соҳибшуда рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед. марҳамат, чӣ хеле ки гуфтем, нархаш бо маслиҳат мебошад. акнун мегузарем ба худи ҳавлии фурӯшӣ. марҳамат дӯстони азиз, ин ҳавлии ҳамин корхона мебошад дӯстони азиз. дар як ҷоя ки фурӯхта мешавад, яъне ҳам ин ҳавлӣ,
ҳамваи корхона ҳардуяшон дар якҷоягӣ фурӯхта мешаванд. хеле ки мебинед бассейн ҳавз дорад, инҷо як боғча, водопад, дар онҷо бошад кат, дегдон, дар онҷо сауна ва худи бинои истиқоматӣ 15 дар хона дорад. дӯстони азиз, ба пуррагӣ таъмир кардагиай. марҳамат дӯстони азиз, ман ҳамин гуна ҳавлии зебо, барқ ва об доимӣ дар ноҳияи синои шаҳри Душанбе дохил аст. ҳуҷҷатҳо 100% дар минтақаи беҳтарин. дӯстони гиромӣ, бинои дуошонага 15 дар хона дорад. чӣ хеле ки гуфтем таъмир дорад, ба навор намегирем, омада аз пешӣ мебинем. ҳозир бошад сауна ба навор мегирем. дӯстони гиромӣ, инҷо ҳуҷраи истироҳатӣ мебошад ва ин худи ҳамон сауна мебошад. ва ин худи парилка. дӯстони гиромӣ, дигар ҳуҷраҳоро омада аз пешӣ мебинед. ҳавлии хуб аст, дар минтақаи хуб ҷойгир аст, бо ҳуҷҷатҳои 100%. омада худатон аз пешӣ бинед. дӯстони азиз, дар охир ҳоҷатхона ва ин бошад дарҳои ҳуҷраҳои ҳамин бино. марҳамат дӯстони гиромӣ, корхона плюс ҳавлии фурӯшӣ ҳардуяшон дар якҷоягӣ фурӯхта мешаванд. нархашон бо маслиҳат мебошад. барои фаҳмидани нарх рақамҳои соҳибмулка мондагием, занг занен, пурсон шавен аз номи канали Dom TJ. боз такрор мекунем, 55 сотиқ замин аст, корхонаи калон, ҳавлии калон, 15 дар хона дорад, барқ, об доимӣ, ҳуҷҷатҳо 100%, дар ноҳияи синои шаҳри Душанбе дохил аст. 101 микрорайон, минтақаи беҳтарин, ҳавлӣ ва корхона ҳамашон 4 кунҷа мебошанд. марҳамат ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барои кор, худо нигаҳбон.